салом бародаро дӯстое ки дар бруклин нью-йорк ҳастед. бана ҳамин нишоне ки ҳозир дар зер менависам метавонед ҳар чӣ кӯмаке дар тавон доред биёред барои осебдидаҳои офати табиӣ дар Туркия. ҳамин либосҳоро ҳамаро хуб ҷобаҷо карда мебарам кӯмак ба мардуми офатзадаи Туркия. хуб худованд ба ҳамаи маҷрӯҳон шифои комил карду рафтагона худо раҳмат кунад. бисёр фоҷиаи талхи башарӣ буд.